ин гапи ма дахл дорад духтаракҳои безебу бетаҳабда. Духтарак безеби бетаҳаби каметарада бетаҳаб навист тарзи хушрӯ шидантар роид мекунам. خدا این بلوگر خدا هیدارت کی من نتونستم. یگان بار عاشقی مردکی زندان شدگی؟ تاکسی яка? هم болош да найсаге ку такси. Окей. Мериш, ну. акай такси холи ё ки на, ё ки ва, ё ки ҷа? Холи жилуткай дар Амазон, ма фақат да курум. اینجا بله او چشاو برا نه تورسیک ندارم اوی رابی دخناکی مردم دا ایجا شکن تعلیل هلو مشکرات نوی شخی میکنم ما پلان بگی هی بگو نای نه хит крадно қати парени шишкан бизнеса пеш бурдеса нигоҳ кун аҳамият додагӣ вақти хонат на диз мезана як кас ҳаму дизда намебинад. камеро даже амрӯз кор намекунанд. накнав я духтара хонатун баред раён дарак меёвад бо махсус ҳаму занакҳое ки шиштагианд ку и бачаи фалонӣ нест и саъди бачаи фалон и духтари ҳаму ки нест абераҳае انار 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 نوبری من ای انار ماده دست دلبری من سیاه دست مال کج بستی به مویت چی با من کی اسوجون 300 сум гзарм дуҷа я сеша нишондусе нолош да поён шай تو درست می وای چای мегӯм ки дига одами розгӯ наковен ами яма бадам инамам дурӯғгӯир сар кардам. Привет. Ты ничего не замечаешь? Вроде бы не, бегази бурутой сих-сих, ягон чиз дигам аст? Я вообще-то носки купила новые. Чи? Ма ба то ягон носки фурӯшам, носкиҳои туро бӯи подхид мекунам. Чӣ мегам билам ё? Жон, ҳамин сурата партом? Хай, не, нафуред чута, лезе. Чё, я некрасивая, что ли? Хай, майли парту маъқули боша. Не то, что я в коротком, ты чё, меня не ревнуешь? Ту накида, бади калцавои да ман ки ма фуром читариам билам и духтаро. Проблема ана мекунӣ, фақат ман винава, ина мир кур охи, бимир кур. Теонай читай, пас габза айфон 16 да занг зисти. Ҷад трубкай дама. Фона чи айт дам ред бит бай фикр мози сухтест аё. Стара цаками вақте ки ма да занг мезани, вообще занг наза барои ки айфон 16 да занг зис. Хай 28 азура айфон 16. Баъд ами подниматься, не подниматься хити мона. Хити брат, теонай ма оз да бордига мумкин кунам взлетать мекунам, так что туй пушид ма да ягон чинам занг пресу. سبب زبلکی ورد نکردن ما میدانی دا چیه؟ این همه ایمینا تا پیشروی مرا ببینی و بسوزی تیموز نکید ای بچه بانست گید کرد چی گفتنی؟ چی گفتنی؟ تو 10 سکوند داری رانه 10 секунд вағас накисин ката насӯза бо сарад як ҳафта занакҷони ҳавоӣ айранг рӯи шуд безори не ки ба сумош ганда зори ваалейкум салом ина занак тумара бугӯина ман саросима гап дестам тумара нағз мебини ё ки банкомати ки нахоли фррас мекуна ку банкомат амро нағз мебини душанбестира нағз мебини ранги хирме ман душанбестира нағз мебини занак чанд қашида чеҳраи нуронӣ та дагӣ нестам ку ҳам видео та гирён ка қалами яън охун табинам ку гирён ку битарсам конкретно афтош қати хонум набарад гирён ку олибе ана ваму дарам қати падарам занак раи музея шон битам одамо чи хеле музей мераванд
матрадам телефоном сал кала пошид офаринам кӯдакои ман қатъи чизазин офарини ман хидам хайрат ки пеш данестам бикш ки тарси бизанам шамбаҷон поле телефоном рехте амаки песар дига занак кӯдаки ҷои да лави чакдонӣ олиам лави чакдон ит кайме ғалти дар ин чакдон да лави чакдон пастяна уборка накестай та хонара та инстаграма уборка кестай офаринам пацанакои ман оташунаха ёшидай надидайшуне сумроӣ кунам сумроӣ кардам не ки расходиш накард панот ба худо салом мегӯям барад салӯи абнимаю не тибене бачаома бародароя ки телефонтон ай дистон меғалта ай кисатон меғалта экранаш мешкана ку хе рах мебанда ламинатшне экранаш мешкана пеш я устои беинсоф мебари 700-800 сомонаш мега барои ҳамин ҳози ман роҳша ёфтам ки худмон амро соз ка метонем бе ягон усто тамошо кунен дӯстотун дан партоен яки телефонашон бишканан мақсад ҳамин хел соз кунан телефоншуна тамошо кунан